М? Да. Что? Да, по всей, да. Салом алейкум, духтарони азиз. Шоми ҳамагитон ба хайр бошад. Мо ва шом шуда лакай. Чӣ хел шумо духтаро? Саломатиётон хуб? Аҳли оила ҳама тинч ҳастед? Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Духтаро, имрӯз розыгриши навбатимона мегузаронем ва мехоҳам ки бо лайкҳоятон дастгирӣ кунед. Чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, дар командаи мо ҳар ҳафта розыгриш гузаронида мешавад ва розыгриши навбатимона ҳафтаи гузашта розыгриш доштем, гузарондем ва имрӯз аллакай билетҳое фурӯхтем ва имрӯз бояд гузаронем. Так, ҳозир. Так, ана духтаро, розыгриши моя иштироккунандаҳош Фариза, Замира дута билети гирифтагӣ буданд. Шаҳзода, Таманно, Америка, аз Америка ҳастанд ин кас. Мариям, Фотима, Замира, Суврина, Апай Мақсуда, Санавбар, хулоса ҳамин духтарои ширкати Атоми. Ва акнун духтаро, мо розыгришамона вай кати мегузаронем. Амихел приложение рандом специально барои розыгриш. Ҳозир мебинем ки чанд нафар иштирок кардагӣ буданд. Так, 35 нафар, 35 та значит номерок мешавад. Так, число аз 1 то 35. Духтаро, без повторений, яъне такрор намешавад. Сар мекунем, духтарои азиз. Эфирама сохранить мекунам чун ҳар вақта. Баъд дар омада онҳое ки дер кардан, дар омада мебинам результатҳои розыгриша. Настюш, закончишь, потом ко мне подойди. Настя ман ба ёрдам мекунад. Баъзе вақто мешавад ки интернет ҳамихел глючит мекунад. Настя ёрдам мекунад. Ина духтаро, хулоса аз 1 то 35, с 1 до 35. Так, без повторений. Сар кардем, духтаро? Бисмиллоҳ гуфта. Рақами 24. Зери рақами 24 бурд кардан. Акнун мебинем ки ҳастанд. Зери рақами 24. ҳозир мебинем. Так, 24. ҳамзия ҳастанд. ё ки биёед гузаронем, баъд мебинем ки кани киҳо буданд. 10 то бояд бошад номерок. 10 то бояд номерок бошад. Ба фикрам ки бале, 10 нафар бояд бошанд. Акнун давомаша сар мекунем. 13. 35. 10. 25. 2. 33. 4. 2 нафари дигар 16 ва охиронаш 19. Ана духтарои азиз, 10 нафар бурд кардан. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. онҳое ки бурд карданд табрик мекунам духтарои азиз. Акнун мебинем ки кани киҳо бурд карданд. 24 ҳамзия гуфтам. 13 Оля. Зери рақами 13 Оля. Так,
35 таманну Америка. Так, зери рақами 10 мебинем. Апаи мақсуда зери рақами 25 Нодира 82 29 зери рақами 2 Замира 88 зери рақами 33 Рухшона 4 зери рақами 4 Шоҳзода зери рақами 16 и манам бурд кардам духтаро. Апаи Рудоба рости гап худам намедонистам. Так 19 Рухшона боз зери рақами 19 бозам Рухшона. ана духтарои азиз, онҳое ки бурд кардан ҳаматона табрик мегӯям. У меня эфир, ребята, потом поговорим. Рустам Катиҷияном Орск рафтагӣ будан омадан. ана духтарое ки бурд кардан бори дигар табрик мекунам. Ба ҳаматон муваффақият хоҳонам. Онҳое ки бурд накардан духтаро, ҳафтаи оянда боз розыгриш мегузаронем ва иншоалло ҳамаи шумоён низ бурд мекунед. анамин онҳое ки ҳамин зери рақамҳо навиштам, ҳатман фариза ва нависед личкашон ба фариза тӯҳфаҳотона равон мекунанд дар рӯзҳои наздик. табрик духтарои азиз бори дигар. акнун духтаро мехостам имрӯз бозам оиди ширкати атомӣ бо шумо суҳбат кунам. ва онҳое ки то ҳол номнавис шудагӣ нестанд, онҳое ки номнавис шудагӣ нестанд ба ширкати атомӣ марҳамат духтарони азиз, ба ширкати атомӣ ба командаи ман номнавис шавед. Якҷоя кор ва фаъолият мекунем ва гуфтаниам ки хушбахтона имрӯз аллакай боз як духтараки командаи ман аз линияи тарафи ростам ба зарплата баромад, маоши аввалинаша гирифт. Ин хоҳараки мо ҳам Марьямҷон ном доранд. Марьямҷон аз дигар ширкат таваҷҷӯҳ ба ширкати атомӣ кардагӣ буданд. Домой заходите, Рустам. Аз ширкати дигарӣ ба ширкати мо таваҷҷӯҳ кардагӣ буданд ва хушбахтона маоши аввалинашона ҳамин рӯз гирифтанд. Ва онҳое ки то ҳол дар фикр ҳастанд, марҳамат духтарои азиз, ҳамроҳи мо барои ҳамкорӣ нависед. зери ҳамин дар якум комментария охири ҳамин эфир ба рақамҳои ман закри плино мешавад. Ба рақамҳои ман нависед духтарои азиз. имрӯз хонаи мо бисёр серодам духтаро, аҳамият додагӣ бошед, беҳад мана дёргат мекунанд, гӯем отвлекать мекунанд. Барои чӣ? Барои он ки меҳмон дорем. хоҳарам имрӯз охирон рӯз дуюмин хоҳарам меравад пагоҳ хонашон. як моҳ қати мо истоданд меҳмонои мо, акнун меравад. якум хоҳарам рафт, дуюмаш пагоҳ меравад, сеюмаш бошад моҳи август меравад. Так, Давид Илич, ассалому алейкум. Акнун ман аз як сар бинам чӣ кани кӣ навишта истодааст. апа чӣ хел шумо? Так, Марьям сердечко равон кардан, дилак равон кардан. раҳмат Марьямҷон. марҳамат духтаро, ширкати атомида кор кунед, пушаймон намешен иншаалло. салом алейкум. созен хубен апаҷони Рудобаҷон, саломатитон соз иншаалло. ва алейкум салом хоҳари азиз. худоро шукр хуб. ана инҷа духтаро мо қати Настенька ҳаминҷа шиштем. Настюш, садись, что только у меня встала? Да ты чё? ана духтаро кадоме навиштагӣ буд ки бегоҳи рӯзӣ навор кунед агар отатона. ана духтаро бегоҳи рӯзӣ ана Михел
اینجا پیرچتکه ها رستم هزوم آوردگی بود، هزوم майда کرد. همش ایستاده است اینجا. این تابستان به حد خنک شد دخترها. هوا 20 23. Анна Михаил, скажи, чтобы они не кричали. Так, кадоме навиштаст ки чӣ гапай инҷада? духтарои азиз, ҳозир дар бораи регистратсия кардан, яъне номнавис шудан мефаҳмонам. вақте ки ба ширкати атомӣ номнавис мешавед духтаро, вид на жительство кати ё ки паспорти русӣ ё паспорти тоҷикӣ пластикӣ кати номнавис мешавед. баъзан вақто заграни тоҷикӣ кати ҳам мешавад, лекин тез кушода намешавад приложениятон. ба ҳамин хотир баъд бисёриҳо менависанд ки оиди инн. барои чӣ инн мепурсанд? агар шумо кор карда маош гирифтанӣ бошед, ҳатман бояд иннатонам нависед как дистрибьютор. агар просто барои худатон харидорӣ кунед, дар кор нест инн. Что ты хочешь? Можем пойдем на площадку гулять? Нет, на площадку уже поздно. Вот здесь во дворе гуляйте. Анна Михаил духтарова. Хусейнджон, время уже 9 час. Какая может быть площадка? Вот здесь во дворе гуляйте, пожалуйста. Фарзандо ҳозир ужин карда баромадан. Прогулка баромадан. Анна Михаил духтарои азиз. шамдида навиштан. муборак шавад, дуюм бор бурд кардем. ман бурд кардагиҳома шамдида духтарова равон мекунам. масалан, касе ки шароити кабинеташа фаъол кардан надорад, ман аз номи ҳамон духтаро кабинеташа фаъол мекунам, барои худам намегирам. ман ами маҳз барои духтаро. так, и Миша навиштанд. шумода соат 9 ми ойтиҷон. бале, соат 9 шуд, қариб 8:43. Тимофей Павлов, скажи. Что сказать? Так, Зарина Азизова, салом алейкум. Сози хуби апаҷон, номротону бегаен, мада дар кора. номерои ман 8905 840 97 96. духтаро касе номери мана медонад, нависад аминҷава. баъди эфир ман насиб бошад дар якум комментария закреплено мекунам духтаро номерома. Так, Жасмина Ибрагимовна, салом алейкум апаҷон, созен ман набуридам, иққаш дад кардам ку бозира. дафъаи оянда мумкин бурд мекунед. Что случилось? Вы здесь хотите играть? Играйте только в телефоне, только не мешайте мне, не шумите. Садитесь вон туда, садитесь. ин як қисмаш инҷа омадааст. Анна Михаил, беҳад кӯдак бисёр. имрӯз ҷаном ҳама каса ҳаминҷаянд. Миша навиштанд. Рустамҷон омадан. бале, Рустамҷон омадан. Рустамҷон кати ваъда додагӣ будам ки эфир мекунем, лекин бо сабаби медонед, сабаби беҳад хуб кати, лекин иҷозат набудааст Рустами ман ба эфир баромадан, худаша муаррифӣ кардан, барои он ки Рустами ман аллакай пештар ҳамихел коргари оддӣ буд, МВД ва кор мекард. ҳозир бошад камтар, худоро шукр, званияи боло гирифт, аллакай мумкин набудааст. ба ҳамин хотир наметавонам Рустам кати эфир кардан. мутаассифона не. акнун чӣ хел гӯям духтаро, мана мефаҳмед. хай ҳамихел бо сабабҳои ҳамихел давлатӣ мумкин набудааст. так, ассалому алейкум. манам буридам. ура, рухшона турсунова навиштанд. илоҳи фарзандои шумоям духтарои азиз ҳамин Россия омада, корхонаҳои давлатӣ ва кор даромада, госслужащӣ шуда кор карда, номбардори падар модарашон шаванд, фахри модарашон гарданд, монанди фарзанди ман духтаро. ба ҳаматон ҳамин хел рӯзои нағза таманно дорам. ман беҳад худова шукр, шукронаи зиёди беҳисоб ба даргоҳи худованд мекунам ки
чунин фарзандони меҳрубон дорам. албатта камбудиам ҳаст дар зиндагӣ, бекамбудӣ намешавад, лекин барои ман чун модар ман муваффақ шудагӣ ҳастам. худоро шукр мекунам. ман дар фикру хаёламам набуд ки як рӯз ман омада аз тоҷикистон ҳамин муҳоҷир Россия омада фарзанди ман ба чунин мартабаҳои баланд мерасад. гуфта ман даже дар фикру хаёламам набуд. худоро шукр. ба ҳаматон чунин рӯзҳои нағза таманно дорам духтаро. так чӣ хел нағз шашлик кардетон ми соҷидаҷон нағз ми нағз худова шукр. дина соҷида кати рустам падару модари соҷидаи хабаргирӣ рафтагӣ буданд. дина дер омад ҳардуш. ҳозир рустами ман як ҳафтаина отпуска гирифтагӣ дам гирифта истодааст. ралган ред эх я не понимаю. так Анас Исматов навиштан: салом апа, дар Фаберлик дигар кор намекунед ми? Не хоҳарҷон, ман худоро шукр инҷа ҷои корам хуб аст. биёед ҳамроҳи мо ҳамкорӣ кунед шумоям. так духтари зебои ман Рудобаҷон Рустамҷон шу писари хонадонатона табрик карамонед. илоҳо аллоҳи меҳрабон ба муроду мақсадатон расонад. ба корҳояшон муваффақиятҳои нав ба нав орзу дорам. ҳазор раҳмат. ин кас ба фикрам модарҷони Сафрохон, модари азиз, ҳазор раҳмат. барои шумо низ саломатӣ хоҳонам, сарбаландӣ хоҳонам. Настюш, скажи, чтоб мне шумели. Калитку закрой, пожалуйста. ана Михаил, хонаи мова хурсандӣ болои хурсандӣ. холаҳои Рустам омадагӣ. Рустам худаш худово шукр омадагӣ ҳама киса хурсандӣ кардаштем. ҳозир соҷида қурутоб тайёр кард. қати Настя оилавӣ шиштагӣ будем. баъд ман тасмим гирифтам ки ҳамин розыгриша дар эфир гузаронам. духтарои азиз, ба ҳаматон раҳмат барои табрикотатон. так Балган Ред беҳад саволи зиёд додан. А что это? Это женский канал. Так, поэтому мы тут общаемся с женщинами. Я думаю, вам здесь не место. Покиньте, пожалуйста, эфир. Так, ҳамеша сарбаланд бошед ҷони ман. Раҳмат, раҳмат. Елена Ляхович, привет, привет, Елена. салом апаҷон, мо шуморо дӯст медорем. Иброҳим Зокиров навиштанд. ва алайкум салом. раҳмат, раҳмат. ман ҳаматона қадр мекунам, дӯст медорам, ҳурмат мекунам. аз ҳаматон миннатдор ҳастам, онҳое ки мана дастгирӣ мекунанд, ҳам дар ҷодаи кор, ҳам дар ҷодаи блогерӣ. ҳазор раҳмат ба ҳаматон. так Насим Насимов навиштанд ки ассалому апаи Рудоба, чӣ хел Соҷидахон хурсанд бошанд? Рустам омадагиш ба беҳад хурсанд. худова шукр, сиҳат саломат омад. Балган Ред, я девочка. Очень приятно. Если девочка, тогда давайте слушайте. Подписывайтесь на наш канал. Я работаю в компании Atomi. Давайте с нами работать в нашу команду. У нас есть русскоязычные девочки, которые есть группа русскоязычная. Там обучение проводим, общаемся. Пожалуйста, присоединяйтесь к нам, если вы девочка. Регистрируем с 18 лет. апа, ман розыгриша нафаҳмидам барои чӣ бошад. Анас Исматов навиштанд розыгриш оиди маҳсулотҳои ширкати Атоми. онҳое ки дар Атоми кор мекунанд, мо дар як ҳафта як маротиба розыгриш мегузаронем ва ана Михел дар эфир розыгриша мегузаронем ва онҳое ки соҳиби тӯҳфаҳо гардиданд ба онҳо равон мекунем. нархи чипта 350 рубл. духтарои азиз, марҳамат, агар хоҳишмандон бошад ҳафтаи оянда иштирок кунед. Сумайя, духтарҳо лайкро фаромӯш накунед. ҳатман, духтарои азиз. Мама 6 детей, лайк. Спасибо большое за лайк. Так. духтаро, акнун саволотонро нависед, саволотон ба ҷавоб метиҳам. айни ҳол 64 нафар дар эфири мо лайк монед. духтаро, лайки барои пешравии канали мо. так
Мариам навиштан. Апаҷон шумо яктаен. Духтаро баъдан оиди хемохем. Аз хемохем медонед ки дар оилаи мо 3 нафар аъзои оилаи мо 3 нафар наздикони ман харидорӣ карданд. Хоҳарам, додарам, 2 хоҳарам ва додарам. Айни ҳол уже 2 ҳафта гузашт. Айни ҳол ман пурсидам, беҳад состоянияшон хуб, яъне худашона сабук ҳис мекунанд. Додарама фишори хун ғам медод. Фишори хунаш ҳозир мӯътадил, яъне норма. Хоҳарама аллергия ғам медод. Аллергияш худова шукр гузашт. Бо якчанд намуд женскии заболеванияҳо оиди ҳамин гармонҳо буд. Гармонҳои ҳозир қабули гармонҳои ҳамаша бас кардагӣ танҳо хемохем истеъмол мекунад. Онҳое ки то ҳол хемохем харидорӣ кардагӣ нестанд, лекин аз бемориҳо азият мекашанд, марҳамат ба ватсапи ман нависед. Чӣ гуна истеъмол карданаша, аз кадом касалиҳо табобат карданаша, ҳамаша маълумоти кофӣ медиҳам бароятон. Нависед духтаро ба ватсапи ман. Онҳое ки баъдан духтаро боз як чизи дига ҳозир шумо мефаҳмонам. Духтаро ана штатифама ғалтондам. Так, духтаро ина ҳозир штатифа рост мекунам, гуфта ғалтид. Духтаро оиди женшень ҳозир шумо мефаҳмонам, яъне женшень аз кадом бемориҳо табобат мекунад. Женшень 3 намуд мешавад. Женшени сурх, сиёҳ ва сафед. Мисол шумо мумкин медонед, мумкин намедонед ки женшень аз 4 сол то 6 сола нигоҳубин мекунанд барои чӣ хел гӯям акнун, ухаживат мекунанд аз 4 сол то 6 солакӣ барои ҳамин дору сохтан, яъне барои биодобавка сохтан аз женшень беҳад бисёр нигоҳубин мекунанд аз 4 сол то 6 сола. Ба ҳамин хотир ҳозир ман шумо ва духтаро женшеня мефаҳмонам ки женшени сафед барои мардҳо беҳад фоидаовар аст. Духтаро ҳозир так белый женшень от Атоми. ана духтарои азиз, ана ҳамин женшень ин махсус барои аксарият мардҳо харидорӣ мекунанд. Барои мардҳо, барои иммунитет, барои энергия, барои ҳамин гармонҳо беҳад фоидаовар аст. Онҳое ки аз бефарзандӣ азият мекашанд, агар масалан айби мардҳо бошад, агар аз ҳамин метавонед харидорӣ кунед. Ва ногуфта намонад ки духтаро асоси хемохем ин женшень аст. лекин дар таркиби хемохем боз якчанд намуд гиёҳҳо ҳаст. Ин женшень бошад танҳо таркибаш ба дигар гиёҳҳо нест, танҳо женшень аст. Онҳое ки харидорӣ карданиянд ё ки маълумоти комил гирифтаниянд дар ин бора, марҳамат ба ватсапи ман нависед духтарои азиз. дар бораш боз маълумот медиҳам. Так, акнун смсотона хонам. лове навиштан шумо беҳтарин занен, беҳтарин наставник ҳастен. Саломат бошед. аз номи бибиҷон. Саломат бошед бибиҷон, хоҳари азиз. хемхона чанд бор истифода мебарад як рӯзда? Хемохема Бахтиёр Музаффаров пурсиданд ки хемохема чанд бор истифода мебарад дар як рӯз. Хемохема дар як рӯз 2 маротибагӣ, лекин якумин маротиба агар истеъмол карда истода бошед, 3 рӯз 4 рӯзи аввал яктогӣ истифода мебаред, баъдан уже организм уже одат мекунад, баъдан 2 тогӣ. 1 моҳ истеъмол мекунед духтаро, 1 моҳ пас дам мегиред, баъд боз як бори дигар мегирад. Хулоса 3 маротиба 3 моҳ истифода мебаред ҳамин хемохема. Агар ба пуррагӣ
шифо ёбам гӯед 3 маротиба бояд гиред. Баъзан вақтҳо мешавад ки аз бефарзандӣ истифода мебаранд, 1 моҳ пас аллакай эффект медиҳад. Дар рӯзҳои наздик як духтари аз командаи мо неву аз дигар группа истифода бурданд. 1 моҳ истифода бурданд, 8 сол фарзанд надоштанд, фарзанддор шуданд. Лёнь, скажи им, чтоб не кричали. Не кричите. Так, ассалому алейкум, апай Рудобаҷон. Хемохемро дар яхдон мондан дар кор ё ки дар шкаф истад? Комнатный температурава истад, дар шкаф истад. Яхдон ба дар кор немондан. Комнатный температура ин 23-25 дараҷа. Ассалому алейкум, апаҷон. Ман спирулина 2 ҳафта боз мехӯрам, лекин ягон таъсираша надида истодаам. Шаҳло Ашурова навиштанд. Шумо чӣ гуна истеъмол мекунед вая спирулиная? Хурсанди ҳаёт чанқа шуд эфира? Эфир ба ним соат шуд. Ҳозир як 10 дақиқа пас эфира тамом мекунем духтаро. Ана Михел, хоҳари азиз, Шаҳло Ашурова навиштанд 2 ҳафта боз мехӯрам. Акнун 1 моҳ пас 3 моҳ пас результат метиҳад. Аз 1 моҳ то 3 моҳа. Баъзан баъдҳо мешавад ки биологически активная добавка 6 моҳ пас результат медиҳад. Барои ҳамин шумо саросима нашавед, результата албатта мебинед. Дар шиками гурусна 2 бор. Шумо барои вазн партофтан истеъмол карда истодаед. Агар барои вазн партофтан бошад, чояшам гиред барои харобшавӣ. Хурсанди ҳаёт навиштанд ки апаҷон чӣ хел фаҳмем эфир доред. Эфир шумо агар подписатсия кардагӣ бошед, зангулачаи пахш кардагӣ бошед, шумова уведомление бояд биёяд. Мариам навиштанд, духтаро лайкро монед, подписатсия кунед. Хемохем чанд сом? 8000 рубл хемохем. Ҳам барои вазн ва ҳам барои асаб. Барои вазну асаб бошад, ҳам чояша истифода баред ва ҳам ина, лекин результата 3 моҳ пас мебинед. Агар барои результат, дар ҳақиқат результат диданӣ бошед, шумо 3 моҳ бояд истеъмол кунед. Фея, апай Рудобаҷон, Настинка ҷона як бор бинам, хеле ёд кардам. Настинка ҷон, Лёня, где Настя? Иди позови, ҳозир Настинка фарёд мекунем, мебиёд. Ҳо, апаҷон, ин саҳар группаи корида гуфта буд ку барои харобшавиаш. Абду 90 навиштанд. Барои харобшавӣ духтаро ғайри ҳамин спирулина ё чои пюарчой бо медонед камтар диетаям парҳезам кардан дар кор. И ҳамсояи ман бо додзания сар кард. Ана Михел духтаро. Чой ҳаст боз. Чои ҳозир чоя нишон метиҳам расмаша. Аз ҳам чой гиред, ҳам спирулина гиред ва ҳам камтар диета кунед духтаро. Ин просто так таъсир намекунад. Так. Чай для похудения. Сейчас чай для похудения. Атоми. Ана духтарако. Ана ин гуна чой ҳаст. Ты что там делаешь? Я обчашки помогаю. Ага, все. Ина духтаро. Ана амин чой. Ина Настинка. Помаши. Ана кадоме пурсидаги буд Настинка. Так. Лекин бисёриҳо фоидаша дидагӣ ҳастанд духтаро. Ана амин чоя бисёриҳо фоидаша дидагӣ ҳастанд. Барои вазни зиёдатия партофтан. Так, духтаро. Привет, Настенька, мы тебя очень любим. Спасибо большое. Ана Михаил, духтарои азиз. Духтаро эфира ба охир расонем. Хонаи ман меҳмон ҳаст, духтарои азиз. Ба ҳаматон ҷаҳони сипос ки дар омада дастгирӣ кардед. Лайка фаромӯш накунед, духтаро. Бори дигар мегӯем ки онҳое ки ба ширкати Атоми номнавӣ шудагӣ нестанд, ба командаи ман марҳамат, духтарони азиз. Ногуфта намонад ки ман званияи нав гирифтам, званияи полмастерӣ ва дар рӯзҳои наздик ба званияи мастерӣ ҳаракат дорам.
духтаро насиб по лестнице успеха оҳиста оҳиста ба зинаи успех, яъне зинаи муваффақията оҳиста оҳиста тай карда истодаем. барои ҳамин марҳамат ба командаи ман, бо ман ҳамкорӣ мекунед. командаи ман беҳад командаи иттифоқ аст. дар командаи ман ҷангу ҷанҷол, таънаву маломат, ин хел гапо нест. сарзаниш якдигара, ин хел гапо тамоман нест духтаро. командаи беҳад дружне ҳастем, беҳад иттифоқ ҳастем, ҳурмати якдигара ба ҷо меорем. бо мо ҳамкорӣ кунед. муборак шавад званиятон апаҷони хушрум навиштан. раҳмат хоҳари азиз. ана михел духтаро, онҳое ки то ҳол номнавис шудагӣ нестанд, марҳамат духтаро, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. ба онҳое ки дар эфири имрӯза иштирок карданд, ба ҳаматон ташаккури зиёд. онҳое ки бурд карданд дар розыгриш, муборак шавад. ба ҳаматон муваффақият хоҳонам дар ҷодаи коратон, дар зиндагиятон хушбахтӣ, хушнудӣ, хушҳолӣ хоҳонам. саломат бошед, сарбаланд бошед то эфирҳои оянда.